терроризм ва экстремизм ҳамчун зуҳуроти номатлуб хатари минтақавию байналмилалӣ дошта дар ҳама гӯшаҳои олам тамоюли паҳншавӣ дорад. Яке аз омилҳои асосии доман густурдани ин падидаи хатарзо бо роҳи фиреб ҷалби ҷавонони ноогоҳ ба ҳизбу ҳаракатҳои тундраву ифротгаро тавассути технологияҳои иттилоотии муосир аз ҷумла сомонаҳои иҷтимоӣ мебошад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар раванди ҷаҳонишавӣ дар баробари рушди устувори илму фарҳанг таҳдидҳо аз қабили терроризму ифротгароӣ моро бо як қатор чолишҳои печида рӯбарӯ намуда истодааст ки таи даҳсолаҳои охир бо шаклу услуби нав роҳандозӣ гардида барои ҳарчи бештар ба гумроҳӣ бурдани инсоният талош менамояд. терроризм ва ифротгароӣ имрӯз яке аз масъалаҳое мебошанд ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш оварданд, зеро он боиси ба миён омадани оқибатҳои нохуш, таҳдид ё истифодаи зӯроварӣ, расонидани зарари вазнин, бенизомӣ, барангехтани низои миллӣ, иҷтимоӣ ва динӣ мебошад. имрӯз бо ривоҷи фановарӣ, техникаҳои иттилоотии коммуникатсионӣ имконияти фарогирии ҷуғрофии терроризм хеле ва хеле боло рафтааст ва акнун вай на танҳо як шаҳру як минтақаву як давлата дар бар мегирад, балки тамоми дунёро имрӯз хатарҳои террористӣ таҳдид мекунад. ягон давлате нест дар дунё чи аз ҳисоби давлатҳои мутараққӣ, чи давлатҳои рӯ ба инкишоф ва чи давлатҳои ҷаҳони сеюм, ягон давлате нест ки аз амалҳои террористӣ дар амон бошад. аммо ягон давлат ҳам дар алоҳидагӣ ба муқобили терроризм ҳамчун зуҳуроти манфии ҷомеа ба хусус дар давраи ҷаҳонишавӣ муборизаи босамар бурда наметавонад. инҷа як қуввати як давлат намерасад. инҷа лозим аст ки тамоми давлатҳо дар якҷоягӣ ҳамбастагӣ ва бо як марому як мақсад ба муқобили ин зуҳуроти номатлуби замони ҳозира мубориза баранд. бояд гуфт ки терроризм ва ифротгароӣ бештар падидаҳои глобалӣ буда марзҳоро убур карда ба амнияти кишварҳо ва минтақаҳои ҷаҳон таъсир мерасонанд. гузашта аз ин рушди технология ва васоити ахбори иҷтимоӣ барои паҳн кардани маълумоти бардуруғ заминаҳои нав эҷод мекунад ки метавонад башариятро гумроҳ кунад ва ба оқибатҳои ҷиддии иҷтимоӣ ва сиёсӣ оварда расонад. доимо дар суханрониҳояш президенти муҳтарами мамлакат таъкид мекунанд ва мегӯянд ки вабое ки ҳамин хатаре ки терроризм таҳдид мекунад ба давлатҳо аз хатари ҳастаӣ ҳам хатарноктар аст, яъне атомӣ хатарноктар аст. аз ин рӯ мебояд ки давлатҳо дар доираи созмони милали муттаҳид, дар доираи созишномаи аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар аврупо, яъне саҳа, дар доираи одакб ёки дар доираи созишномаи аҳдномаи дастаҷамъие ки дар иттиҳоди давлатҳои мустақил аст, дар ин ҷо бояд якҷоя ва бахусус дар доираи созмони ҳамкории Шанхай дар якҷоягӣ бо ин давлатҳо якҷоя мубориза баранд ба муқобили терроризм. бояд қайд намуд ки масъалаи таъмини амният дар олам хусусияти мураккаби геополитикӣ, сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дорад. мубориза бо терроризм муносибати ҳамаҷониба ва таваҷҷӯҳи доимиро талаб мекунад. дар хотир бояд дошт ки терроризм на танҳо таҳдиди ҷисмонӣ, балки таҳдиди идеологӣ низ дорад. аз ин рӯ аз ҳама асос бояд бо мафкураи ифротгароӣ мубориза бурда, моҳияти аслии ин таҳдидҳоро равшан созем ва барои таҳкими арзишҳои умумии башарӣ талош намоем. беҳуда нест ки доим президенти муҳтарами мамлакат мегӯяд ки ҳушёрии сиёсиро аз даст надиҳед. ҳушёрии сиёсӣ чӣ аст? дарк кардани ҳамин хатарҳо, фаҳмидани ҳамин хатарҳо, ба муқобили онҳо мубориза бурдан. масалан мо сарҳади давлат дорем ки бо симхор иҳота мекунем, аммо мафкураву тафаккури инсонҳоро бо симхор иҳота карда намешавад ва ин идеяҳо, ин назарҳо, андешаҳо ба мафкураи одамон, бахусус ҷавонон таъсир мерасонанд. аз ин рӯ чӣ кор кардан дар кор ки мо аз ин пешгирӣ кунем? ягона роҳ, яъне садди бузурги чин агар мо сохта мешавем дар тафаккури инсонҳо, донишандозии онҳо аст, таълиму тарбияшон ҳаст. бояд дар тафаккур дар мияи сари одамон бояд ҳамаи андешаҳои давлатмеҳвар ва миллатмеҳвар бошанд. андешаҳое бошанд ки инсона ватандӯст мекунанд, андешаҳое бояд бошанд ки инсона меҳнатдӯст мекунанд. танҳо ба ҳамин роҳ мо метавонем худро муҳофизат кунем дар ин ҷаҳони пур аз ошӯб
پر از خطر، پر از تهدید و با همین راه میتوانیم استقلالیت دولتمان رو تحکیم دهیم، وحدت ملی را پابرجا کنیم و به همین راه میتوانیم که ما عمر دولتمان را به دراز آوریم. مورد به ذکر است که در روند جهانی شوی مقابلت کردن با گسترش عقیده و افکار گوناگون بیگانه به موجودیت عقیده استوار و منطقه پرزور در کدام ساحه‌ای که نباشد غیر امکان است. از این رو هر یک ساکن مملکت را لازم است که جهتی در روحیه خویشتن شناسی و وطن پروری تربیت نمودن نسل نورس، بیدار نمودن زیرکی سیاسی جوانان و مبارزه علیه تروریسم و افراطگرایی بی‌طرف نباشند. پروین سمندرزاده، مهراوری استم، دوشنبه، خبر.